салом мухлисони сершумони бузургтарин бошгоҳи ҷаҳон Барселона. Президенти Барселона Жоан Лапорта сармураббии нави дастанро бо Райкарду Гвардиола муқоиса намуд. Филиппи Коутино хабарҳои рад кардани вориди бозӣ шуданашро дар бозӣ бо Селта бар дуруғ хонд. Бозигарони Барселона бо тайбони бошгоҳ аз аввали мавсим ҷангу ҷанҷол доранд. Хави Эрнандес собиқ легендаи Барса баъди расман сармураббии Барса эълон шуданаш оиди нақшаҳояш якчанд сухан гуфт. Ҳама ин хабарҳо дар барномаи имрӯза. Дӯстон, вақтҳои охир фаъолнокиятон кам шудааст. Нахуд меҳнатҳои ман ҳадди ақал 1000 лайк нагирад. Ҳамин аст магар дастгирии шумо. Хаймайлаш ноита баҳс мекунем, мегзарем ба хабарҳо. Баъди чанд рӯзи истироҳат футбол боз ба хонаи мо шумо бармегардад. Барои рохат гирифтан ба ҷоми ҷаҳон 2022 дар Аврупо як қатор бозиҳо баргузор мегарданд. Барои шавқовартар гузарондани ин бозиҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо аз 1x истифода баред. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва аз ҳама муҳимаш $100 бонус дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ. Имкониятро аз даст надиҳед. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Жоан Лапорта гуфт ки муаррифии хави дар Камно воқеаи бемислу монанд буд. Ман шодию хурсандии мухлисонро бори аввал дар ин мавсим мушоҳида кардам ва шодии онҳо ба шарофати баргаштани хави аст. Омадани хави рӯзи таърихӣ барои Барселона хоҳад буд, чунки ӯ барои мо бегона нест ва як ҷузъи Барса ҳамеша маҳсуб мешуд. Хави баъди суҳбат бо ман маро маҷбур сохт ки ба ӯ боварӣ ҳосил намоям, ҳарчанд ки барои ӯ дастаи бузург сохтан хеле мушкил мешавад, мисле ки ба Франк Райкард мушкил буд. Барои Гвардиола сармураббӣ шудан осонтар буд, зеро даста аллакай тайёр буд барои рақобатҳо, вале хавиро мебояд аз сифр даста созад ва ин барояш хеле мушкил мегардад, гуфт Жоан Лапорта. муқоисаҳои хави бо мураббиёни пешина асос надоранд, зеро ҳар давру замон талаботҳои хоси худро дорад. худи Гвардиола ки дар маъракаи муаррифӣ кардани хави ҳузур дошт, гуфт ки хавиро бо ӯ муқоиса бояд накунад, зеро ӯ аз уҳдаи ин кор ба хубӣ мебарояд. Франк Райкард танҳо бо омадани Роналдино тавонист ки даста созад ва яке аз бузургтарин дастаҳои ҳамон замонро сохт. Гвардиола бошад танҳо дастаи тайёркардаи Райкардро қабул намуд ва ӯро зуртар кард. хави бошад ҳоло дар яке аз бадтарин ҳолатҳое ки Барса дар таърихаш қарор дошт омадааст. гумон мекунам Лапорта худашро страховка дорад, зеро агар хави натиҷа диҳад, ӯ мегӯяд ки ман ӯро ба даста овардам. Агар натавонад, мегӯяд ки ман гуфта будам ки барои хави бисёр мушкил мешавад даста сохтан, вале шумо маро гӯш накардед. Филиппи Коутино хабарҳои рӯзноманигоронро оиди даъвати бархонро рад карданаш барои иштирок дар бозӣ бо Селта чунин шарҳ дод. Ман хеле ҳайрон шудам вақте ки ба хона баргашта чунин хабарҳоро хондам. Дар тӯли карьера ман ҳамеша кӯшиш намудам ки тамоми шахсиятҳое ки бо онҳо ҳамкорӣ доштам нисбаташон эҳтиром гузорам. Ман ҳеҷ гоҳ дар ягон бошгоҳ чунин амал накардаам. рӯзноманигорон аз паша филм месозанд ва баъзан вақтҳо чизе мавҷуд набударо бар дуруғ паҳн мекунанд. хотиррасон мекунем ки дар бозӣ бо Селта Коутино худашро омода мекард барои ба бозӣ даромадан, вале бо сабабҳои номаълум дар бозӣ иштирок накард. агар ин хабарҳо дурӯғ мебуданд, чунин овозҳо паҳн намешуданд. чӣ гуна Коутино ин хабарҳоро рад мекунад ва худашро футболбози касбӣ эълон дорад, вақте ки мо худамон шоҳиди он будем ки дар Ливерпул ӯ ҳамин корро карда буд ба хотири ба Барселона гузариш намуданаш, вақте ки Ливерпул пешниҳоди Барсаро рад мекард. мувофиқи хабарҳои пинҳоние ки паҳн шудаанд, дар бошгоҳ худи футболбозону ҳамдастаҳояш аз чунин рафторҳои ӯ аллакай безор шуданд ва мегӯянд ки ҳатто дар тамринҳо ошкоро танбалӣ менамояд. бо чунин муносибаташ хави бояд барои ӯро бовар кардан хеле эҳтиёткор бошад. тамоми бозингарони Барселона аз кору фаъолияти духтурони бошгоҳ норозиянд. футболбозон иброз намуданд ки сабаби ҷароҳатҳои зиёд бардоштани онҳо дақиқан аз бемасъулиятии духтурон вобаста аст. аз аввали мавсим бо духтурон футболбозон баҳсу муноқиша мекунанд ва ба замини ин духтурон боз бо мураббиёну ёрдамчиёни кӯмак низ баҳсу ҷанҷол мекарданд. духтурони Барселона аз чемпионатҳои Тоҷикистон ёд гирифтанд ва вақти ҷароҳат бардоштани футболбозон ворди майдон шуда ба ҷои дардноки онҳо оби хунук мерезанд ва мегӯянд ки хез падара лаънат, руд сиёҳ, ягон дард надоре. дар ягон дастаи Аврупо ман ёд надорам ки шумори бозингарони ҷароҳатбардошта аз шумори бозингарони сеҳат зиёдтар бошад. ягон мавсим ман чунин ҳолатро ба ёд оварда наметавонам. акнун худатон хулоса бароред дӯстон ки кори духтурони Барселона бо чунин омор чӣ қадар арзандаи
боварии мо ҳастанд. Сармураббии нави Барселона Хави баъди расман эълон шуданаш чунин гуфт: "Ман эҳсос мекунам, ки барои ин кор тайёр ҳастам. Баргаштани ман хеле зуд амалӣ шуд ва дар тӯли 3-4 рӯз зиндагии ман дигаргун гашт. Ин даста дорои истеъдоди калон аст ва ман бо истифода аз таҷрибаҳои худ кӯшиш мекунам, ки бозингаронро қавитар созам, то ки онҳо унвонҳои қаҳрамониро соҳиб шаванд. Мақсади ман ин аст, ки як дастаи иттифоқ дар майдон созам ва онҳо бояд аз бозӣ ҳаловат бурда ба ғолибиятҳо ноил шаванд. Ҷароҳатҳо дар даста зиёданд, вале ман боварӣ дорам, ки бо сеҳат шуданаш Дембеле яке аз беҳтарин бозингарон дар мавқеи худ мегардад. Фақат каме сабр лозим аст." Тамоми мухлисонро барои бовариашон ташаккур мегӯям ва ман ваъда медиҳам, ки агар лозим ояд ҳатто ҷонамро фидо мекунам барои беҳтар сохтани Барселона. аз тамоми мухлисони Барселона пешакӣ хоҳиш мекунам, ки ҳатто ҳангоми мағлубиятҳо низ ба хейтерҳо мубаддал нагардед ва Хавиро таҳқир накунед, зеро Барселона бисёр дар ҳолати бад қарор дорад ва Хави яке аз он шахсиятҳое ҳаст, ки аз таҳти дил Барселонаро дӯст медорад ва тайёр шуд, ки 2,5 миллион евро аз ҳисоби худ ҷубронпулӣ ба Алсад пардохт кунад ба хотири ба Барселона баргаштан ва маоши худро низ чанд баробар кам кард. Дар муқоиса бо амалҳои мураббиёни пештара Хави аллакай барои Барселона натиҷа дод гӯем ҳам хато намекунем. Акнун фақат интизор мешавем, Хавиро бовар мекунем ва ба ғалабаҳои навбатӣ умед мебандем. Ба ҳамин тамом дӯстон, хотиррасонӣ мекунем, ки бисёр хабарҳо дар телеграм канали мо мебароянд. онҷо ҳар рӯз қариб аз 30 хабар бо забони тоҷикӣ партофта мешавад ва агар хоҳед, ки аз хабарҳои дастаи дӯстдоштаатон ақиб намонед, зудтар ба телеграм канали мо обуна шавед. Ссилкаи канал дар описаниеи ин видео. Боқӣ дар амони худо.